Марамат 35,000 сомонӣ Mercedes-Benz класс бачо сечка танировкадор матои вагонӣ катӣ. Соли 46 1995 солаи бачо моториш 1.8 мошини танировкадор астаи то охири ноябр танировкаи 100% дорад. Дӯстони танировкаи 100% то охири ноябр бачо моторшон мегӯяд 6 моҳ пеш мегӯяд вагонӣ мегӯяд мондаги аст мотори нав. Балонош мегӯяд 80% хадавоиш идеалне. Дӯстони азиз, ҳамин капоташ камтар мегӯяд лакаш сӯхтагӣ аст, ҳамин камуд дорад, фақат капоти холиш дигар ҷош мегӯяд созае. Танировкааш то охири ноябр документош ки бурчтаги астае. Мотори 1.8 вагонӣ бензин. Нархи мошин бачо 35,000 сомонӣ астае, бо муомила савдо мешавад. Мошин қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, яъне ки Ленский районда. Дӯстони азиз, мошини срочнак астае. Бен мошина мегӯяд бо дили пурбинем. 35 таш мегӯям, бо мақсад ки муомила савдо мешавад. Рақамошо дар поёни видео монда, рақамҳои дастӣ ва рақами ватсапшон маромад метавонед занг занед, маълумотша гиред.